ассалому алайкум нанагуни гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи соати имрӯз маззуртон мегардад. Дар студияи Шамси Наврӯзов нахуст бо сархати хабарҳо шинос шавед. ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят баргузор шуд. оқибати сел дар шаҳри Панҷакент. Дар натиҷаи омадани сел 45 гектар замини хоҷагоҳии деҳқонӣ зарар дид. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии замин дар ду соҳили дарёи Сир аксия гузаронда шуд. сармураббии дастаи Хуҷанд аз вазифааш истеъфо дод. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи пурра ин хабарҳо. имрӯз душанбе 25 апрели соли 2022 мелодии синстан. дар тақвим ҳамчун рӯзи ҷаҳонии пингвинҳо ва рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди бемории вараҷа қайд гардидааст. 26 сол муқаддам санаи 25 апрели соли 1996 нахустин ҳафтаномаи хусусии чархи гардун нашр шуда буд. ҳамзамон дар ҳамин санаи соли 1901 дар Нью-Йорк аввалин маротиба дар ҷаҳон рақамҳои мошин мавриди истифода қарор гирифта буданд. ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят баргузор шуд. ҷаласа ба масъалаи вазъи иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ ва ҳамзамон дигар масъалаҳо бахшида шуд. таъкид карда шуд, ки дар натиҷаи санҷишҳои прокурорӣ маълум карда шудааст, ки вазъи даъват сафарбаркунии наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ аз ҷониби шахсони масъул дар сатҳи паст қарор дорад. таҳлили вазъи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар вилоят ба санаи 22 апрели соли равон нишон дод, ки ҳамагӣ 1282 нафар ҷавонон даъват карда шуданд, ки ин 41% ташкил медиҳад ва он қаноатмандкунанда намебошад. дар вилояти Суғд вазъи давъат ва сафарбаркунии наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври зарурӣ ба роҳ монда нашудааст. ин нукта зимни баргузории шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят таъкид гардид. дар ин ҷаласа як масъала ин ҳам бошад, вазъи иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ мавриди таҳлил қарор гирифт. санҷишҳои прокурории анҷомдодашуда муайян намудааст, ки дар ин самт камбудиҳое ошкор шудаанд, ки боиси сол аз сол барои таъмини иҷрои саривақтии нақшаи даъват таъсири манфӣ расонида истодааст. дар рафти ҷаласа аз санҷишҳои прокурорие, ки рафти иҷроиши қонунгузории мазкур дар солҳои 2021 ва семоҳаи аввали соли 2022-ро дар бар мегирифт, маълумот дода шуд. нишон доданд, ки фаъолияти мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, ходидоракунии шаҳраку деҳот, комиссариятҳои ҳарбӣ, мақомоти корҳои дохилӣ ва ташкилоту корхонаҳо вобаста ба тайёрии ҳо даъват ва сафарбаркунии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба талабот ҷавобгӯ намебошад. аз ҷумла дар самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва ҳисси ватанпарастии ҷавонон камбудиҳои ҷиддӣ ҷой дошта, бо сабаби камфаъолиятии раёсатҳои кор бо ҷавонон, маориф ва дигар мақомотҳои масъул теъдоди ҷавонписарони бихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбаршуда кам шуда истодааст. вобаста ба ин самт омилҳои коррупсионӣ аҳм гардида якчанд ҷиноятҳо бо истифодаи ваколатҳои мансабӣ содир шуданд. дигар аз омиле, ки барои саркашии ҷавонон аз хизмати ҳарбӣ боис гардида истодааст, ин дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда нашудани раванди таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимии миёна ва оливу касбӣ арзёбӣ гардид. аз санҷишҳои прокурории дар ин самт анҷом дода шуда аён гардидааст, ки дар миқёси вилоят дар 62 муассисаи таълимӣ фанни омодагии ибтидоии ҳарбӣ пешбинӣ нагардидааст. норасогии 40 нафар омӯзгорони фанни дифои ҳарбӣ ҷой дошта, дар 230 муассисаи таълимии вилоят майдончаҳои ҳарбӣ ташкил нагардидааст. 177 нафар омӯзгорони ғайриихтисос бошанд, аз ин фан дарс мегӯянд. ҷамоатҳо дар асоси барномаҳои таълимии аз ҷониби вазорати мудофиа таъсис гардида ба роҳ монда шуда, зимни он барои синфҳои 10 ва 11 дар охири соли таълимӣ ба муддати 6 рӯз, яъне 34 соати таълимӣ пешбинӣ шудааст, ки дар давоми он ҷавонон бояд бо қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шинос шуда, омодагии тактикӣ, тирандозӣ, асосҳои хизмати ҳарбӣ, обиномаҳо, саф ва хусусияти он, топографияи ҳарбӣ, мудофиаи гражданӣ, асосҳои дониши тиббӣ ва омодагии ҷисмониро тасвир намояд. яъне вазифаи асосии тайёрӣ пеш аз хизмати ҳарбӣ
ин ҳарчи зудтар ба ҷавонон омӯзонидани барномаи мазкур мебошад. дар ягон муассисаи таълими миёна умуми шаҳр ноҳияи вилоят талаботҳои барномаи зикршуда ба таври дахлдор иҷро намешавад. дар ҷаласаи шӯро ки санаи 23 апрели соли равон дар толори прокуратураи вилояти Суд гузаронида шуд, аъзоёни шӯро, раисони шаҳру ноҳияҳои вилоят ва масъулини соҳаҳои дахлдор иштирок доштанд. барои тақвият додан ба фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ, бахусус нозирони минтақавӣ ва пурзор намудани назорат аз болои онҳо дар рафти шӯро қарорҳои дахлдор қабул гардид. гузориши уғлои Раҷаб ва Абдумалик Додоев барои барномаи иттилоотии имрӯз. санаи 23 апрел дар пайи боришоти пайдапайи борон дар деҳаҳои Заврон ва Навободи ҷамоати деҳотии Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакент сел омад. дар натиҷа муайян карда шудааст ки дар пайи омадани сел 45 гектар заминҳои хоҷагии деҳқонӣ зарар диданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбати барнома. санаи 23 апрели соли равон дар натиҷаи боронҳои пуршиддат ва пайдарпай ба деҳаҳои Заврони боло поён қисман Навободи ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ сели калон омада, қисман ба иншооти гуногуни шаҳрвандон, замину боғот ва манзилҳои онҳо зиён расонид. наворҳое ки гурӯҳи иҷодии телевизиони Симо дар деҳаҳои Заврони поён ва боло бардоштанд, гувоҳ бар он аст ки воқеан ин сел аз худ харобиҳои зиёде ҳам ба бор гузошт. махсусан ба манзилҳои шаҳрвандон селобу лойқа ворид гардида, ҳамзамон баъзе манзилҳо ва заминҳоро шуста бурд. дар натиҷаи таҳлилҳо ва андешаҳои баъзе сокинон маълум гардид ки на ҳамаи манзилҳо дар ин мавзеъҳо ба талаботи муосир ҷавобгӯй буда дар роҳи сел бунёд гардиданд. ҳамзамон мардум шикоят бар он доштанд ки то ба ҳол на ҳамаи ин манзилҳояшон бо санадҳои зарурӣ таъмин мебошад. дар ҷараёни барқарорсозӣ ва омӯзиши вазъи таъсири офатҳои табиӣ, комиссияи шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ шаҳри Панҷакент бо сокинони ин деҳаҳо суҳбату мулоқотҳо анҷом дода, ҳамзамон таъкид намуданд ки барои бартарафсозии оқибатҳои ин офати табиӣ аз тарафи мақомоти дахдор ва сохторҳои марбута тадбирҳои фаврӣ андешида хоҳад шуд. бегоҳи 24 апрели соли равон дар толори хонаи фарҳанги деҳаи Навобод ҷаласаи сайёри комиссияи ҳудудӣ ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ таҳти роҳбарии раиси шаҳр, раиси комиссияи ҳудудӣ Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид. раиси шаҳр бори дигар изҳор намуд ки ягона имкониятҳое ки мо имрӯз дорем пеш аз ҳама сари вақт барқарор намудани оқибатҳои офати табиӣ ва кӯмак расонидан ба хонаводаҳое ки аз ҳама бештар зиён диданд. дар бораи ҳаҷми зарарҳои расида ва корҳои анҷомдодашуда сардори шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ шаҳри Панҷакент Мутриб Шоҳназаров гузориши муфассал дод. дар ҷаласаи сайёр сокинони деҳаҳои Навобод, Заврони поён ва Заврони боло низ ба сухан баромада пиромони баъзе мушкилоти ҷойдошта андешаву мулоҳизоти хешро ба раиси шаҳр иброз намуданд. зарчим ҳам хониш ҳаст, ҳам чандин сол бо сел биёд, ҳам дар над ҳавл ба медарод пушти хониш баробар тиреза бутлоқ. мо пула супурдагӣ паи ҳамун замини гиртагӣ мо банд. барои мо ҳуҷҷат надодем, сертификат пулоша мо супурдагӣ лекин надодем. حاضر شما آمدید مثلا اون مردم اینجا جمع شده داغ و حسرت چه میکند و دلش سبک میکند نیست یکون کسی نمیپرسد این سلسله خلفاتشون یکون مسئله شاید مثال میرید اینجا یکون کسی نمیابید واسگاه یا شهر بگون یا زملمیرش کوبید زملمیر نیست دختم بسته علش کردن نیست سلسله خلفاتشون.
дар навбати хеш раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода изҳор дошт ки барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ аллакай тадбирҳои зарурӣ андешида шуданд ва ҷиҳати баъзе дархосту шикоятҳои сокинони диҳаҳои зиҳшуда аз тарафи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен тадбирҳо амалӣ хоҳанд шуд. дар хотимаи ҷаласаи стоди сайёр раиси шаҳри Панҷакен раиси комиссияи ҳудудии ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода нақшаи вазифаҳои сохторҳои даҳдорро муайяну мушаххас намуд ва ҳамзамон аз масъулин даъват ба амал овард ки дар ин фасли баҳор ки офатҳои табиӣ пешгӯӣ нашаванда мебошад мо бояд ҳамагон омода бошем. гузориши Аббос Ҳамросода, Исмоилҷон Холов аз ҷамоати диҳоти Лоиқи Шералӣ. бахшда ба рӯзи ҷаҳонии замин дар шаҳри Хужан аксияи экологӣ баргузор шуд. дар аксия беш аз 230 нафар ихтиёриён дар ду соҳили дарёи Сир ба тоза намудани атроф машғул шуданд. як гурӯҳи калони ихтиёриён дар соҳили чапи Сирдарё ҳудуди обутобгоҳро аз халтаҳои полиэтиленӣ, шишаҳои пластикӣ ва дигар номгии партовҳо тоза намуданд. аксияи мазкур бо дастгирии сарёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Соғд, дафтари минтақавии амалисозии барномаҳо ва навовариҳои барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар вилояти Соғд, ассотсиатсияи Хелвитас Сервис Интеркорпоration филиал дар ҷумҳурии Тоҷикистон, котиботи байналхалқии захираи об дар Тоҷикистон ва ташкилоти ҷамъиятии гурӯҳи ҷавонон оид ба ҳифзи муҳити атроф роҳандозӣ карда шуд. дар соҳили дарёи Сир аксияи экологӣ ташкил ва гузаронда шуд. он мо бетараф нестем ном гирифта ба рӯзи умумиҷаҳонии замин бахшида шуд. дар ифтитоҳи аксияи мазкур масъулини сароясати ҳифзи муҳити зисти вилояти Соғд ва намояндагони ташкилотҳои ҷамъиятиву байналхалқӣ аз ҳадафи таҷлили ин рӯз сухан карданд. иттилоъ дода шуд ки дар Тоҷикистон рӯзи заминро шуруъ аз соли 1988 то инҷониб бо баргузор намудани чорабиниҳои гуногун ҷашн мегиранд. дар ин рӯз мардуми кишвари гуногун барои беҳтар намудани муҳити зисти худ саҳм мегузоранд. яке тариқи шинондани ниҳолҳо, тоза намудани ҷойборҳо ва пок нигоҳ доштани соҳилҳои манбаъҳои обӣ аз партовҳо, дигаре ҷиҳати беҳдошту ҳосилхезӣ намудани қабати хок машғул гарда бо ҳамин васила шаҳрвандон ба беҳтар намудани вазъи экологии маҳалли худ саҳмгузор мебошанд. соли 2009 маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид қарор қабул намуд ки ҳамасола санаи 22 апрел чун рӯзи байналмилалии замин таҷлил карда мешавад. ҳадаф аз чунин иқдом ҷалби оммаи васеъ ба масоили мубрами ҳифзи муҳити зист мебошад. бори нахуд соли 1970 бо ин ният гурӯҳи ҷавонони донишгоҳи Гарварди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамоиш барпо намуданд. ташаббуси мазкурро дар тамоми гӯшаи конури сайёра миллионҳо нафар ҳамовозӣ намудаву ҳоло ин санаро дар 180 давлати дунё ҷашн мегиранд. Давайте в День Земли действовать вместе, сохранять нашу природу, нашу планету, и тем самым мы можем реализовать одну из целей устойчивого развития, цель номер 13 – борьба с изменением климата. Желаю всем удачи. дар рафти аксияи экологӣ зиёда аз 230 нафар ҷавонон аз донишгоҳҳои оливу мактабҳои вилоят иштирок намуданд. онҳо бо либоси ягона зери шиори мо бетараф нестем соҳили дарёи Сирро аз партовҳои гуногуни маишӣ ва ҳам полиэтиленӣ тоза намуданд. барои ҷойгир намудани қуттиҳои пластикӣ бошад дар назди обутобгоҳи соҳили чап қуттии махсус барои гузоштани партовҳои пластикӣ ё худ бакалашкаҳо гузошта шуд. партовҳои ҷамъшуда ба миқдори 10 метри кубӣ ба партовгоҳ бароварда шуд. гузориши Шамси Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои бардоми иттилоъоти имрӯз.
рустам хоҷев аз мақоми сармураббии хуҷанд истеъфо дод. Итлоъ медиҳад дафтари матбуоти бошгоҳ. Пас аз бохти даста дар даври чоруми лигаи олӣ хоҷев тасмим гирифт ки тарки мақоми сармураббии дастаи хуҷа намояд. ёдовар мешавем ки хуҷанд имсол низ дар бозиҳои гурӯҳии ҷоми конференсияи футболи осиро иштирок мекунад. Дар чемпионати Тоҷикистон ин даста дар 4 бозӣ 1 ғалаба, 1 мусобӣ ва 2 бохт дорад. бинобар маълумоти агентии обу ҳавосанҷӣ пакосани 26 апрел дар шаҳри хуҷанд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ карда мешавад. ҳарорати ҳаво рӯзона аз 25 то 28 дараҷа ва шабона аз 19 то 23 дараҷа гарм мешавад. фишори атмосферии 715 мм сунчаи симобиро ташкил дода намноки ҳаво то ба 19% мешавад. шамол бошад аз самти шимолу шарқ 2-4 метр дар ҳар сония мевазад. бинандагони гиромӣ мудан шаҳри хабару гузоришҳое ки давоми рӯз ба худ пайвастанд ва кормандони шӯъбаи иттилоъотӣ омода ва манзари шумо намуданд. То барномаи навбатӣ тансиҳат ва хонобуд бошед.